салом дӯстон, айни замон дар 9 километр қарор дорем. Гардиши Мавлоно аз ин тараф 7 километр ва роҳ ба сӯи Садбарг, аз ин тараф бошад 9 километр ва Аманал. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, назди масҷиди Ҳазрати Мавлоно. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф роҳ ба сӯи 9 километр, дар ин ҷо масҷиди Мавлоно ва хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф омадем дӯстони азиз, дар ин ҷо масҷид аст ва худи ҳавлии фурӯши чихеле ки мебинед дар назди роҳ ҷойгир мебошад ва аз ду тараф раҳ дорад. хонаи фурӯши имрӯзамон иборат аз 3 сотиқ замин ва дар умум 4 дархона мебошад. пешдолон, газхона, танӯрхона ва ҳоҷатхона бо ҳамомон низ дорад. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. об доимӣ аст дӯстони азиз ва бе ягон хел насос фишораш баланд мебошад. дошта нишон медиҳем чӣ қадар фишори об баланд аст. дар наздикии хона масҷид аст, масҷиди Мавлоно, масҷиди калон, мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, мағозаҳо, бозорча ҳамаш ҳаст. бо транспортам умуман мушкилӣ нест дӯстони азиз. марҳамат, наворамона шурӯъ мекунем аз ман ҳамин тараф. ин ошхона мебошад. дар ин ҷо даромадгоҳ, долон, якум, дуюм, сеюм ҳуҷраҳои истиқоматӣ. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ин дуюм ҳуҷра, ҳуҷраи хоб аст. ин бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле дидед, ҳама ҳуҷраҳо тиреза дорад ва боз чорум ҳуҷра ҳаст ки дараш алоҳида аз берун мебошад. ва ин бошад охирон, яъне чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле гуфтем, ҳавлӣ иборат аз 3 сотиқ замин ва 4 дархона мебошад. дар хона дӯстони азиз боз такхонаам ҳаст. дар ин ҷо танӯрхона, ин бошад ҳамон ва ин ҳоҷатхона. нархи хона бошад 602 000 сомонӣ, 55 000 доллар. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд аз номи канали Dom TJ. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор, худо нигаҳбон.